тамошобинони азиз, вақте ки мо ягон кас ягончи подарка мекунем, ҳатмӣ аст ки подарочни пакети мо хушрӯ бошанд. Дигаро я намедонам, ҳатто худи мо электронни каталог ягон пакет заказ мекунам, ман аҳамият намедим ки вай чанд сантиметр. Буд лаҳзае ки ман хостам ки ини хали пакет заказ кунам, не ки мада ини хали омад, майдаҳак омад. Барои ҳамин ман имрӯз шумода абзори подарочни пакетҳои ширкати Фаберлика мекунам. ҳаст мана ин хали майдаҳак. Ина хали размероша дар экран менависам. Бинем, и хели формаш ҳастай, рисунка, ина хели рисунка ҳастай, и скорее всего барои кӯдакако ягон чи туфра мекунем. Ҳастай айда бо камтара калонаш. Барои духтаракое ки 10-12 сола мехоҳен ягон чи подарка кунем. Ин детский ҳаст, мужскойшам ҳаст. Ина мужскойш, шувакай ирам подарочный пакет. Қати артикулову размеракош мемонам нигоҳ кунем. Аю ҳастай женскишам барои занакоам ҳастай бо ина халиш. Бо ҳастай қати гулои садбаргаш расмакошона мемонам интихоб бе ҳади бад калонай. На. И қати ми конкретно як подаркаи фасона бор мекунем. Ба ҳастай бо бигем ки ана хали калонаш. Имешавай бигем ки барои муаллимаҳо, барои воспитателои фарзандомон. Ҳаст бо ина хали бигем ки салафаниш. Ина хали размераш ҳастай. Ина хали размераш ҳастай. Баъд ина хали размераш ҳастай. Размераш ҳастай. Ҳамашон да надписи Фаберлик ҳаст. Вдохновляет на лучшее. И ҳастай калони огроменный. Ина халиш ҳастай. Ба қуввата ки хали хуш шувака. интихоб кунен шумо кадом размераш бисёр мегирен. Хали шумо да маъқулай. Заказам қабул мекунам ва метонем ки духтаракое ки дар командаи ма кор мекунен размерои дар коритона барои худакотон заказ кунен. Хато накунен. Пакети калон гуфта ранги мамай дече заказ накунен.